ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имзон авор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва хонаҳои заминам аз шаҳри Душанбе бисёр аст ки дӯстон ҳамаш баҳри шумо омода кардем ки пешкаштон мекунем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонед ки суратош қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаб рӯй кунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ бошад. навора сар мекунем то охираш тамошо кунем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. якум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҷамоати коммунизм, ҷамоати Чимтепа, яъне ки кӯчаи Гулпарвар, хонаи 287. заминаш дӯстон 7 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ аст. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш дар дорони хона аст ки якта дигар веранти 14 метр дорад ки веранти калон аст дӯстон. дар дорони хона обсвет дорад, 4 та качалка, яъне ки ватапроводҳои 4 намуд ватапровод дорад, 2 та ошхона, 3 та дигар ҳаммом ва 2 та дигар ҳоҷатхона ҳаст дӯстон. гирди хона полни худ маҳкам аст, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. шифонер, кондитсионер, мебел, кухни гарнитур, стиральная машина, яъне ки ҳамаи шароитҳое ки зиндагӣ ба ҳамин ҷо мисол дар хона лозим аст, ҳамаша мега аз Москва, яъне ки бо сифатҳои баланд дар ҳамин хона оварда мондагӣ ҳастанд ки хона беҳади бад зура. дӯстон, фурӯхта мешавад бо нархи $83000 ки боз арзон ва муомила мекунем. дар хона ҳама навъ таҷҳизоти барои зиндагӣ кардан оварда мондагӣ ҳастанд. ба кадоми шумо агар лозим бошад рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумот чагиред ки арзон мекунанд. шумо агар ҳамхалии хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, метавонед ки дар номери имо ба ҳисаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ғозималиқ дар сурх замин. гуфтаги ҳамхел маълумот аст. заминаш барадон 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельно аст ки дар инҷа обсведра гирди хонаро по, яъне ки бо самимулокати полни худ маҳкам кардагиан. якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. хона ремонти нав кардагӣ аст ки срочно фурӯхта мешавад. нархаш дӯстон аз 110,000 сомония ки боз муомила мекунем. яъне ки хона нархаш беҳад бад арзон ки 10 сотиқ замин е, яъне ки бо 3 дар хона як калидоршам ҳамаш дорад. ба кадоми шумо агар ҳамин хона дар кор бошад рақамҳошон дар поини видео аст, ватсапшонам кор мекунад ва рақамҳои расияшонам метавонед дигар маълумот ча гиред марама. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пеши бозори Балх, яъне ки райони Сино мешавад. заминаш 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна, аловхона, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ тага веранд. даруни хонаҳо калон аст, гирди хона полни худ маҳкам, рӯи ҳавлӣ стяжка кардагӣ аст. дарахтони мевадиҳанда як 30 намуд дарахтони мевадиҳанда ки ҳар гуна ҳаст ки уже мева метиҳанд ва чойлоби ангушам аст дӯстон. дар дорони хона ҳамаи намуди мебелҳо ҳаст, яъне ки ҳамашо бо нарх шкати маслиҳат мекунем, яъне ки кондитсионер, термис, кресла, диван, яъне ки ҳамаи шароитҳои зиндагиша мега оварда мондагӣ аст бо маҳсулоти сифати баланд ки мега тайёр карда омода карда мега соҳибшон. дар поини ҳамин хона бо як тага ҷо аст ки метавонед як тага коттеҷам, яъне ки як тага хонаи бо дуэтажам вардорем мешавад мега ҷо ҳаст мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи $40,000 ки боз арзон ва муомила мешавад мега кадоми харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар поини видео аст. имо ба ҳисаб дорад, метавонед ки дигар маълумот ча гирен. ҳуҷҷатҳои хона 100%, фақат одамони харидор дар кора. марҳамат, занг занед. шумо бардор агар ҳамхалии хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки замин, квартира, метавонед ки суратоша қатъи маълумотош дар номери имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. дар видеои оянда рекламаш мемонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, дар деҳаи Қизил Нишин. ҳамсояи Домулло Муҳаммадӣ гуфтагие ки аз Қумсангир, яъне ки ҳамсояш.
خب زمینش دوستان 10 سوتیق زمین دارد که در خانه کردگی تیار است که یک تا کلیدور، آشخانه، حجرتخانه، حمام، دگدانخانه عدل است که اوبسوی دارد. گردی خانه دو طرفش محکم است که با همه شرایط زندگی تامین است که خانه نو ساخته که نو ремонт кардагӣ ҳастанд, бо ҳамаи шароитош таъмин аст. як чанд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, яъне ки трезаҳои пластикӣ дарош ҳам дарои нав аст. ам берунша камтар як рангу бор мекунем, корш мекунем, дурнош дига ҳамаш тайёр ҳаст. фурохта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. дар инҷа обсӯ ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳошон мегирем. дар ин рақамҳошон имо ба ҳисаб доранд ва рақамҳои расмияшон ҳам кор мекунанд. ба кадом бардорӣ ки агар харидор бошанд, агар дар кор бошанд, рақамҳошон бештар маълумотша дӯстон метавонед ки худтон аз ҳамин ака гирем. шумо метавонед ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошонед ки замин, мошин, квартира метавонед дар номери имо ба ҳисаб рӯё кунед. дар видеои оянда рекламаш мемонем. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар пеши бозорчаи Мадад гуфтагӣ ҳастад. табачка, яъне ки як остановка дарун мега соҳибшон. духонага квартира ҳастад ки дар чорум ошона қарор дорад. 46 квадрати метр мега ки қариб 47 квадрата мега соҳибшон. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки мега бо чизи чораш мефурӯшем мега соҳибшон. срочно сум дар кора. ремонти хона люкс мега, яъне ки ҳамаша мега омода, яъне ки тайёр карда мондагӣ мега, фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамхали квартира агар варианташон туғри гирад, рақамҳошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро падилса кунед ва лайку намонед. ба шумо чӣ хонаи замине ки дар кора дар комментари нависед, мо албатта дар видео оянда пешкаштон мекунем. хонаи замини навбатӣ аст дӯстон, аниқтараш дача аст, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. аниқтар маълумоташ нест, яъне ки мега бо телефон худмон мефаҳмем, мега сотиқша қатъи аниқ адресиш мега бо телефон мега соҳибшон мефаҳмонем. хонаш дӯстон аст 4 дар хона кардагӣ аст ки хона мега коробка аст. дар инҷа обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш, яъне ки ҳаммом дар ҳамдуруни ҳамин хона мега кардагӣ аст ва дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. инҷа да обсве бе проблема, яъне ки уже одамо зиндагӣ кардастанд. хона ду ошона аст. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. хай ба кадоми шумо агар дар кор бошад ҳамин хел хона, рақамҳошон дар поёни видео ҳастанд, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ки дастгириётона фаромӯш накунед, лайкото намонед дар видеонавори мо. чӣ хонае ки замине ки дар кора нависед, албатта мо пешкаштон мекунем, фақат камтар сабр кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар амин райониш, яъне ки центрда ҷои назда мега соҳибшон. якхонага квартира аст ки не ки духонагаш кардагианд. дар панҷум ошона қарор дорад. 43 квадрати метр обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якта ҷои балкон, яъне ки ранги калидор бори ҷо ҳам дорад ва термиз, мисол ҳамаи хел чизо ванна аст. ремонти беҳтарин кардагия. дар даруни хона мега медорад зиндагӣ мекунем, мега ҳамаш 100% тайёр карда мондагӣ ҳастанд, фақат одамони харидор дар кора. фурӯхта мешавад бо нархи 179 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали квартираҳои арзон дар кор бошад аз шаҳри Ваҳдат, ина вариантҳои хуб метавонед ки ҳамин квартира рафта бинем ва савдои хуб карда гирен. рақамҳошон дар поёни видео маҳрамат занг занед, дигар маълумотша аз худашон гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи Чагатай гуфтагӣ аст, рӯпарӯи бозори нави Ҷалҷам мега соҳибшон. замин қариб 1.5 сотиқ мега замин аст ки 1.4 сотиқ замине 4 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхонаш, яъне ки падвал дорад. хона мега пад абои тайёра мега ҳамин хел маълумот додагӣ аст ки дармош мега ремонти 100% надорад, яъне ки ҳавлиш майда хай барои зиндагӣ кардан 100% мешава мега соҳибшон. хай бо маълумотои пурра бо телефон дӯстони азиз дутаи дига ванна мега дорад.
фурӯхта мешавад бо нархи 290,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. ба кадоми шумо агар даркор бошад рақамошон дар поини видео аст ки обсоятш бе проблема метавонед ки маълумотои пурра ва сатфоидаш аз худашон гирен. марҳамат, занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Гипразия мега соҳибшон аниқтар маълумоташ неста аз худашон мегирен. Якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 40 квадрати метр дар нош калонаи обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона ҳама бояд табига яъне ки ранги калид яъне ки ранги верандбори ҷам дорад. дар даруни хона кондитсионер, термиз, шифонер, мебел яъне ки пардаҳои нав, трезаҳош яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 100% яъне ки тайёр аст. термиз, оби гарму хунук ҳамаш ҳаст мега соҳибшон яъне ки бо бештар маълумотро ба телефони худам мефаҳмонам мега. фурӯхта мешавад бо нархи 210,000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем мега дар назди квартира. фақат одамони харидору занг занам мега бештар маълумотша ба онҳо мега мефаҳмонем. марҳамат дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин вариантҳо тоқӣ рақамошон дар поини видео ҳастанд метавонед дигар маълумотои пурраша аз худашон гирем. хоҳиш мекунам лайкуто намонед ва видеонавори моро падида кунед. чӣ хона ки дар кора нависед албатта пешкаштон мекунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Исфара дар маҳаллаи яъне ки 13 мега соҳиб яъне ки маҳаллаи 13 ёки 13 район ҳамин хел маълумот додаги ҳастанд ки дӯстон 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона фундаментош қати як калидору ошхонаву ҳоҷатхонаш ҳамин хел дохтаги аст ки фундаментош баланда гирди хона полни худ маҳкам даврӯзаи нав задagi аст. фақат медорон стройкаи хонатона сар яъне ки фундаментош тайёра гирча маҳкам аст. обсвет дора мега дар гирду ванааш одамо зиндагӣ кардаса масҷид, мактаб ҳамин хел чизо наздика мега ҷустҷӯи беҳтарин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 130,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. фақат одамони харидор дар кора мега сум дар кора ба ҳамин хотир фурӯшда мондиянд. ба кадом дӯстоне ки аз ноҳияи Исфара агар ҳамин хел замин дар кор бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленский район яъне ки наздики мактаб мега сентада қариба мега лаби районда ям хел маълумот додаги ҳастанд ки аз худашон бухай дигаша мегирем. сехонага квартира аст мега ки не ки чорхонагаш карда мега соҳибшон 64 квадрати метр ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега таъмин аст ки дар наздикист масҷиди калон, мағоза, бозор, мактаб ҳамаи чизои яъне ки наздикиш дар ҳамин хона ҳаста мега ки ҷои беҳтарина мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега кадоми харидори аниқ бошад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали ай мисол ноҳияи Рӯдаки яъне ки Ленский район квартира пурсидан ина шумода вариантҳои хуби чорхонага квартира ки дар нуш калон аст ки қариб 2-3 оила зиндагӣ мекунанд. рақамошон дар поини видео аст метавонед занг зада бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед яки хона замин квартира дар номери имо ватсап рӯё кунем. мо дар видеои оянда чоткатар рекламаш мекунем. хоҳиш мекунем лайкуто намонед ва видеонавори моро падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. 12-ум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. хонаи дуошона аст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар лаби канал мега наздики роҳи калон мега соҳибшон. хона дуошона аст 4 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагия. хона коробка аст бо ғӯшти пухтакати омода карда мега соҳибшон. дар дарунаш калидорам ошхона ҳаммомшам ҳаст. дар дуруни хона инҷода об ҳаст ва дарахтони мевадиҳанда ҷустҷӯи нағза мега соҳибшон. фурӯхта бошад бо нархи 285,000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега. заминш мега ай 4 сотиқ зиёдтия мега қариб 5 сотиқа мега хай 4 сотиқ ҳисоб мекунем мега соҳибшон. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел мисол хона дар кор бошад яъне ки коробка аст дигар кошахтон мекунед рақамошон дар поини видео ваша аст метавонед дигар маълумотои пурраша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшии заминӣ дошта бошед яки замини холи квартира мошин метавонед ки суратоша қати маълумотош дар номери имо ватсап рӯё кунед. дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 эълони имрӯз доштем ки хонаҳои фурӯшӣ
пешкаш мекардем. То видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.